вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва ситораҳои эстрадаи тоҷик ба хонаводаи Дамирбек Олимов изҳори ҳамдардӣ карданд. вазорати фарҳанги Тоҷикистон аз Дамирбек Олимов чун сарояндаи маҳбубу шинохта ёд мекунад. вазорати фарҳанг аз даргузашти нобаҳангоми ҳунарманди маҳбубу шинохта Дамирбек Олимов сахт андӯҳгин буда, ба аҳли хонадон, дӯстону наздикон ва мухлисони ҳунари марҳум ҳамдардии амиқ изҳор намуда, барояшон сабри ҷамил мехоҳад. омадааст дар паёми тасаллият. дар баробари ин ниҳоди ҳукуматӣ саҳифаҳои ситораҳои тоҷик дар инстаграм аз аксу изҳороти ҳамдардӣ пур шудааст. Дамирбекро ҳамагӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ чун сарояндаи боистеъдод, инсони хоксор ва дӯсти беҳтарин ёд карданд. нафаре ӯро бародар хондаасту дигаре дӯсту сеюмӣ фарзанд. Нигина Амонқулова, ки ба марҳум сурудҳои зиёди муштарак сароидааст, Дамирбекро бародари ғамхору меҳрубон хондааст. бо ҳамон суруди бачагӣ моро падруд гуфт. равонат шоду ёдат гиромӣ бод, дӯсти азиз, бародари меҳрубону ғамхор, ҳамеша бо мо дар дили мо ҳастӣ, навиштааст Нигина. ки ин шабнами Сурайё ситораи санъати тоҷик бошад. додари азизам ҷои мо хонда гуфтааст ки моро кушти, дунёи мо, навиштааст Шабнам. дар баробари ин ҳунармандони мардумии Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷурабек Муродов мегӯяд ҳофизи марҳум Дамирбек Олимовро падарвор дӯст медошт ва даргузашти ӯро фоҷиаи бузург унвон мекунад. баъди даргузашти Урунбек Ҳамдамов ҳоло ба худ наомада будем. ҳодиса барои санъати Тоҷикистон як фоҷиаи бузург аст, гуфт ҳунарманд дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон. Муродов қайд мекунад, Дамирбек Олимов на танҳо ҳамчун шогирд, балки чун фарзанд қабул кард ва баробари 4 писараш медонист. ҳамаи санъаткорон ва пайвандони Дамирбек Олимов сабри ҷамил хоста ба марҳум хонаи ободи охират орзу карданд. ёдрас мешавем, Дамирбек Олимов, ҳофизи ҷавону шинохтаи тоҷик, шаби 4 ва 5 феврал дар пайи як садамаи мудҳиш дар роҳи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба ҳалокат расида буд.